Ҳамеша охи ғам мара мехӯрд, ки оча, чӣ бад ки занакҳои дига туфлиҳои хушрӯ доранд, и қапҳо хушрӯ хушрӯ. Охи, гуфтам, мегирам, ордуш мехарам, пул ман ин патинкакҳое ки бачаҳо мепӯшанд, ҳамтари мехаридам, мепӯшидам. Падару модари Искандар омӯзгор буданд ва дар шаҳри Кӯлоб зиндагии хоксорона доштанд. Падарам дар ҳама паҳнои ҷаҳон хона аз гил дорад. Боғча рӯи кафи дасти Худо мерӯяд ва дарахти бодом то ба ширинсамариҳои балоғат бирасад, меваи талх ба бор овард. Ӯ барои расидан ба орзуҳояш марҳилаи гуногуни равониро тай мекард ва баъзан эҳсоси кӯдакӣ бар сабр боло мегирифт. Хари кадоме буд, ки баъд бовар дар он хона басташ, баъд хокшидара ҷоша надоштем. Хай, Худо бигира, ами ҳоли зора мега, е одам ай худаш хона ки надошта боша, не хар кунам, не гов. Инакам хара сир кадай, момо овор чумш рехтай. Гул наомаду баҳор наёмад, пайке аз он диёр наёмад. Шаб рафту рӯз рафт, маҳу сол, он духт кӯҳсор наёмад. Бар хушксоли синаи доғам бори чуруду бор наёмад. Шоми 21 сентябри соли 2000, вақте афроди номаълум дар шаҳри Москав ба сару рӯи шоир, хабарнигори Радиои Озодӣ бо табар заданд, ӯ аз остонаи хонаи кӯчаки иҷорааш дар Москав бо сари шикаставу тани хуншор имдод хост. Ҳушдор! Бо хатар чӣ нард мебозӣ? То он неӣ, ки румӯзи раҳоӣ медонад. Шитоб чаро? Ин ҳама фарёду изтироб чаро? Хамӯш бош, хамӯш! Калима маҳдуд аст, фазои он барои раҳидан муҳайё нест. Маро ҳавои вожа ба жарфои хеш мехонад. Шитоб бояд кард, шитоб бояд кард. Дар як утоқ худаш, ҳамсараш, духтараш ва як саги хеле калон. Мардони Муҳаммад аз соли 1990 бо Искандар дар бахши форсии BBC кор мекард ва чун ба Москав омад, дар ҳуҷраи иҷораи Искандар меҳмон шуд. Он замон Искандар бо модари Ануша, ягона фарзандаш, якҷо мезист. Ҳар қадаре ки рад кардам, гуфт, ки ту чӣ хел метавонӣ ба Москав биёӣ, ба хонаи бародарат наравӣ, аз вазъи зиндагиҳои огоҳ нашавӣ, бо хонаводааш, бо занаш, бо духтараш ошно нашавӣ? Ин ҳеҷ мумкин нест. Искандари Хатлонӣ он замон шоири баркамол ва чаҳор китобаш ба нашр расида буд. Дар Афғонистон солҳои 80-уми асри гузашта тарҷумони мушовири раиси ҷумҳури Афғонистон буд ва дар Донишгоҳи Кобул дарс мегуфт. Соли 1989 бо хуруҷи артиши Шӯравӣ аз ин кишвар ба Москав баргашт. Дар онҷа ҳамчун беҳтарин тарҷумон ном баровард, ҳамчун шеърфаҳми беҳтарин ном баровард. Истеъдоди Искандар аввал ба чашми модараш тофт, модаре ки дилдодаи адабиёт буд. Яке аз забони модария ягон ҷо саволш медодум, ки намедонист, саб сарх мешид ва дарав мегуфт: «Оча, ҳамун чизо дар кадом китоба? Намери мара телефоном». Ӯ китоб асад бисёр мехонд. Дар синфи чоруми шеърҳои нависондаи дар китоби, дар газети ҳами «Пионери Тоҷикистон» чоп шудагӣ буданд. Каримҷон то синфи ҳашт дар мактаби рақами дуи шаҳри Кӯлоб бо Искандар якҷо мехонд. Искандар ҷуз хотираҳои хуб ба ин дӯсташ тасвиреро бо соядаст тақдим кард. Фақат ҳамин рӯз 18-сола будам. Ман як кун мехостам 18-сола бошам, вале ин гуна намешавад. Бояд умр бигузарад, бояд мо калон шавем ва ситораи мақсади худро аз осмони орзу ба каф орем. Медонӣ, ин чӣ хел мушкил? Кафат месӯзад, ҷонат азоб мекашад, аммо ту ки одами ҳақиқӣ, яъне қаҳрамон шуданӣ, аз ҳеҷ сахтӣ наметарсӣ. Инами даи паси бо дасти худаш нависондааст, ки 18-солагиша. Искандари Хатлонӣ дар ду шаҳр бузург шудааст: шаҳри Кӯлоб ва Душанбе. Шеъри ӯ ҳам бӯи ин ду шаҳрро дорад. Кам навишт, бисёр хуб навист ва бисёр шеъра, чуноне арз кардам, нафис мегуфт. Амаки нависандаи машҳури тоҷик Абдулҳамид Самад ба ӯ бори аввал дар бораи ҷавоне нақл кард, ки машқи шеър мекунад. Техникуми бинокории шаҳри Душанбе таҳсил мекард, дар риштаи муҳандисӣ таҳсил мекард. Он наврас, ҷавон буд, навча. Абдулҳамид Самад охирҳои соли 69-и асри гузашта хабарнигори рӯзномаи Тоҷикистони Советӣ буд ва шефтаи талошҳои адабии Искандари 15-сола шуд. Аз ҳамаи иное ки баъд шеъри наву сафед гуфтанд, Искандар муқаддам аст. Мирзонабӣ Холиқзод соли 1995 ба Радиои Озодӣ ба кор омад, баробар бо Искандари Хатлонӣ. Ин охирин ҷои кори шоир буд. Ба назари Искандари Хатлонӣ ин буд, ки бояд ҷумлаи радио бояд гап занад, яъне гунг набошад. Искандар мехост ҷумлаи хабарнигорон ҳарфи холӣ набошад, муассир бошад, умед ба ислоҳи вазъи миллат эҷод кунад. Фикр кардани он ки то ҳанӯз қотил ё қотилони ӯ озод ҳастанд, аз ҳаво озод нафас мекашанд, ҳарчанд ман гумон дорам, ки онҳо ба ҷазои худ расидаанд, барои он ки чунин як фариштаро ва ба чунин як шеваи ваҳшиёна қатл кардан дар ҳеҷ дину дар ҳеҷ фарҳангу дар ҳеҷ рӯзгоре бахшида намешавад. Ӯ ҳанӯз аз солҳои 1989 ба ҳаракатҳои озодихоҳии Тоҷикистон шарик буд. Аввалин маҳфили сиёсиро бо номи «Рӯбарӯ» дар Тоҷикистон таъсис дод. Искандари Хатлонӣ дар талошҳои сиёсиаш ҳам аз нармӣ кор мегирифт. То ҳозир ман аз марги Искандар дар ҳайрат ҳастам, ки ҳамин хеле як инсоне, ки ҳаргиз бо овози баланд гап намезад, гапи баланд намезад, тундӣ намекард, тундхӯӣ намекард, чаро ба ин хеле як фоҷиа рӯбарӯ шуд? Дар ашъори Искандари Хатлонӣ марг ва танҳоӣ ҷойгоҳи махсус доранд. Марг ҳам ӯро дар танҳоӣ дарёфт. Модарам мегӯяд, мо ҳама аз хокем ва ба хок боз бармегардем. Барф меборад, роҳро гум кардам ва намедонам, ки ба он боғчаи рӯи кафи дасти Худо аз куҷо, аз куҷо, аз куҷо баргардам.